این адвокати собиқадори тоҷик ки бо гуноҳи қаллобӣ беш аз 5.5 соли умри худро дар зиндон сипарӣ кард, пас аз раҳоӣ дар бораи ҷалби ғайриқонунии писараш ба артиш ва шароити сахти маҳбас суҳбат мекунад. ӯ соли 2014 ба муҳлати 10 сол маҳкум ба зиндон шуда моҳи октябр бар асоси қонуни нави афв аз маҳбас озод гардид. аммо бо озод шудан табри худи ӯ афзуд, хабар ёфт ки ягона ноновари хонаводаро ҳангоми давлати тирамоҳӣ иҷборан ба хизмат бурданд. бемор аст. соли 2015 писарам бемори шадиди роҳҳои нафас пневмония шуда будааст. бистарӣ дар беморхона будааст. ин ҳамаи ҳуҷҷатҳоро пешниҳод карда, новобаста аз ин муҳлати 8 соат то соати 2 шаба писарчам ҳамҷа манъ кардам. баъд ба хизмати ҳарбӣ сафарбар кардам. ба гуфтаи ин ҳамсуҳбатамон, ӯ дар асл 2 писару 1 духтар дорад, аммо пас аз ҷудо шудан аз ҳамсараш соли 2010 писари дуввумаш ба ихтиёри худ назди падар рафтааст ва алиҷон якка писар ба ҳисоб меравад. одаме ки зиндонӣ шуд ки кор мегирад, маълумоти олиам дошта бошед. ӯ барои баргардонидани писараш аз хизмат ба сарпрокуратураи ҳарбии тоҷикистон нома ирсол намуд. масъалаи ҷалби писараш ба артиш ва вазъи зиндагии сангини худро шарҳ додааст. сарпрокуратураи ҳарбии кишвар ба номаи Саидова посух дода гуфтааст, новобаста аз он ки писараш бар тарбияи собиқ шавҳараш гузаштааст, ин зан аз ҳуқуқи модарии вай маҳрум нашуда, барояш ҳамчун фарзанд ба ҳисоб меравад ва якка писар будани алиҷон дар оиларо беасос арзёбӣ намудааст. дилшод ҷураев, ҳуқуқшиноси тоҷик ки масъалаи ҷалби ҷавонон ба артишро пайгирӣ мекунад, мегӯяд ҳатто дар сурати саркашии ҷавонон аз артиш, онҳо ҳақ надоранд ки ӯро барои рафтан ба хизмати ҳарбӣ ба комиссарияти ҳарбӣ ҳозир намоянд. аммо ба гуфтаи ин ҳуқуқшинос, бар асоси қонун фарзанди ин адвокати собиқ якка писар ҳисоб намешавад. моддаи 20 оҷа гуфтае ки агар писар дар оила писари ягона бошад ё писархонди ягона бошад, он шахс аз хизмати ҳарбӣ озод карда мешавад. вале онҷо гуфтагӣ дар оила, яъне ҳолате ки шумо гуфтед, ин дар як оила ҳаст. масъалаи даъвати иҷбории ҷавонон ба артиш ва истифода аз шеваҳои гуногун барои сафарбарнамоии ҷавонон ба хидмат дар даъвати тирамоҳии соли гузашта ба як мавзӯи доғ табдил ёфта, дар ин самт пайваста шикоятҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ садо медод.